ассалому алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. духтаро як ҳафта шуд духтарчаи ман нами хел курси англисӣ гузаштеста дар хона нами ай хобуш мехеза дарсша ба телефон тайёр мекуна через ватсап маълимаш гирифтем ҳами хемада маҳқул шудай. ман хостам ки шумодам тавсия диҳам духтаро анам хали курсҳо ҳастай мераванд дарс ёд мегиранд и дар хона шиштагӣ планшет дора телефон дора кӯдаки шумо ёд мегира. мо ҳозир нишон метим ки духтари ма чихе ёд гирифтестай дарсушо за телефон нишон метим ҳами хемада маҳқул шуда шумо ҳам метунед фарзандотона бумонен анами курсда фақат занҳо нависем барои фарзандо 53 давлати рӯи ҷаҳон ҳозир ба англисӣ гап мезананд. барои ҳамин бояд и забони англисия донанд фарзандомон. замона пешрафтай тараққиёт ки ина дар хона нишаста дарса мегзаронен и беҳад зура гудакои ма ина ҳавас доштан духтарчава мондам ҳами хе ҳавасш кадай нағз ёд метия ки ма қоил шудагим духтаро бароям шумода пешниҳод кардистам кадом мехоҳад номероша ина рӯи экран мондам ҳамсӯҳбат шавед нархи навош 500 сомона як моҳош лекин пултон ам хел ҳалол бод ки ёд мегирад фарзандтон ҳамин пул да ёд мегира бо и чанд вайнои шумо да оянда да фоида мерасона 6 моҳ да кӯшиши иё барои анами дарстия 6 моҳ да ёд мегиранд кӯдактон ино маълима дар Турсия хондагиянд саводчон беҳад зурай баъд занако шуморо ҳам метонен ки худтонам ёд гирен барое ки ина духтаракое ки бачаҳое ҳастай ай 5 то 7 мегиранд бо кӯдакои майдарам ҳастай мегирам нависем бо маслиҳат кунен занакорам метонанд ки ёд гиранд занакои хонашин барои фарзандотон ба худтон ёд метиҳен дарсошона тайёр мекунен худтона барои ягон курсдам медороен маълима борид дарс метиҳен талаба мегирен ояндада агар ки ҳами дар хона шишта ҳамира худтон ёд гирен и беҳад хубай забон донистан. инами телефони духтармай программо ҳамаш ҳастай рӯӣ мекуна китоб дар корш неста фақат ҳами дафтаро пушти тетрадқати истифода мебара ҳам хиславар ба аз ёд мекунанд дар 6 моҳ кӯшиши ҳами маълима ки гап задана ёд гиранд ҳам хис свободна гапзанира англисия ёд гиранд. ина дар як ҳафтае ки духтари ма ҳамаи дарса хондистай бовар кунен як ала чиза ёд гирифта ҳам хурсандай худаш будилник мемона саҳар қати мехеза ки ай дарс дер накунам духтаро шумо ҳам кӯи шансоро ай даст натин моне фарзандотон бухона забона омӯзан хор нашаванд дар зиндагӣ шумо худтон ҳам метонен занҳое ки дар хона нишастагин барои оянда беҳбудии зиндагитон ҳами забона омӯзен ки як рӯз не як рӯз дар кор меша барои фарзандо барои ягон давлати дигарам рафтен забони англисӣ ҳамаи ҷо дар кор мешава дар кадом давлате набошен духтаро и онлайн дарса метонен ки фарзандотона монен ба ҳамин роҳ дарса ёд бигиранд ай хона намебуроен дар хона нишаста любой момента дарса тайёр мекунанд ҷавоб метиҳанд. тарзи тайёр намудани творожни пирога духтаро барои шумо нишон метиҳам ба мо дар корай орд маргарини фоизиш баланд боша бисёр ҳами саволо меша барое ки фоизи баланд писочни пирогода беҳад хуб мебиёд пичони пирогда фоизи баланд боша резонакиш нағз мешава иҷода гирифтагим 4 та тухма зардиша гирифтагим сафедиша дигар косаи тозада гирифта мондагиям 1 пиёла шакар гирифтагиям пур нестай бинен 1 пиёла 200 грамм бори шакар гирифтагиям 1 пачка разрихлитил уна сафеди тухм усуда мондам орд 3 стакан орд мерава хамири пирогда аввал разрихлитила бо орд якҷоя мекунем маргарин дар ҳарорати хона мулоимшударо мегирем бо орд умоч тайёр мекунем баъд ҳамроҳ мекунем шакар ва зардии тухмро хамирро мешӯрем хамири мо ба мисли умоч мебиёяд крошка кардаги боре инам хел духтаро зарди тухмам ҳамроҳ ки карда хамир ҷамъ намешава ҳамхе крошкаборӣ меиста беҳад резонакиш бисёр мешава баъд дар лист ними ҳами хамира андохта бисёртарша меандозен творога начинкаша мемонем баъд боқимондаи хамира аз болояш ҳозир нишон метиҳам иҷада ма сафеди тухма гирифтам духтаро камтарак зардии тухм рафтагиш буд хай барое ки ҳозир бинем бизаи ма сахти бад намешава ай ҳами ҳисобай як тухм вақте ҳами шикастанда охиронгиш буд бо 1 стакан шакар ҳами 1 пиёла пур 1 стакан мешава пиёлаи калонаи шакар андохтам вақте ки тухма охиронгиша шикастанда ки вай будай дарунашдам шикастагӣ будай зардиша успед накардам камтарак зардиш рафтак лекин эҳтиёт кунем ки уман зардиш наёя барои ҳамин сафедии ма сахти бад нашуд нигоҳ кунед
баъд метонен духтаро иҷода бо як варианти дига ҳастае ки ба блендер занен ҳамира творога ба блендер дар даруни сафедтухм занен хел творогаш майдаи хушрӯ мешавад. Агар надошта бошем ба элакча творога хеле гузаронен. ҳасте творогое ки калон калонай. иҷа ма саросима будам гуфтам бо ба ҳар ҳола навор кунам шумо да нишон дим ами рецепта хонаи чам мерафтам маърака доштем барои ҳамин тайёр кардам. мара поёндаш дард доштан тез пухтам неким ҳами 10 минут ами пухтай дар духовка ҳарорати 200 дамондам тез да пухтак. дар даруни ҳами творог бо меандозем 2 қошиқ крахмал каме оби лимон 2 қошиқ бори оби лимон ҳамроҳ кардам. ҷа саросима кардам иҷоша нишон надодам 2 қошиқ крахмала 2 қошиқ оби лимон дар даруни творог ами начинкашда медозен. баъд хоҳем ба вилка бо майда кунен творога вариантош бисёрай. анам хеле листа тоғрӣ кардам. листи ма калони бадай барои ҳамун гирдоша ҷамъ кардам духтаро ки тинуки бад набиёя абиём тия барои майдатар шава. ина бинен тайёр шуд. инами хел мешава и сирхи бад бояд нашава аллакай пухтагие мемонен камтар хунук меша ба мебренша гармогарм набрен ки песочния мереза камтар хунукак шава қолабша мегира мебрен болоша сахарни пудра ороиш медиҳен. ина духтаро ма аллакай омадам хонаи очам давомша дар иҷа барои шумо нишон додам барое ки саросима будам успед накардам ки нишон дим дар хона. амхай бинен чел хушрӯ омадагиай мях ки творог анам хел бояд бисёр боша 3 пачкаи 250 грамма ма гирифтам. агар 1 килорам кунен мешава килоаки творог барое ки ҳар чандек творогш бисёр боша ҳами хел ба мазза мешава ҳами пирожни творожни. ина духтаро бинен чел хушрӯ омадагиай болошам хел сахарни пудрара баъд хунукишда кунен ки об меша гарм боша. агар ҳатман оби лимон крахмала дар дарунаш ҳамроҳ кунен фаромӯш накунен. 2 қошиқ крахмали кукурузни сурати ҳами кукуруз ҷигори мондагиай бисёр савол меша барои кукурузни крахмал картофелни не фақат ман ҳами кукурузни истифода бурдам ҳамира тавсия додам метонам. ина беҳад хушрӯ мешава. салати цезар духтаро грудинкара ҳами филеи мирға мегирен намак мекунен обда меҷӯшонен баъд чоркунҷа реза карда дар сковородка камтарак рӯған қатӣ таф медиҳенша ҳам хел маззаш бо ба мазза меша камтар жарини мешава. баъд иҷа кириешки дора калбасни сир дора помидор дора бодринг дора ҳамаша ба шакли чоркунҷа реза кардагим. бинен ина калбасни сирам хоҳен сирои голландский ҳамеша бо калбасни хати ба маззатарай ӯ сир қатӣ ҳам меша духтаро агар ӯ хеле дошта бошен меша помидор. баъд хоҳен капустаи пекинский ҳамроҳ кунен. ман иҷада салатни лист ҳамроҳ кардам. ин қатиам ба мазза мешава проба кунен. ин қатиам беҳад ба мазза мешава. пекинский капустам беҳад ба мазза мекунад духтаро ҳарди варианташ нағзай. духтаро видеоро тамошо кунен лайка бимонен обуна нашудагиёд обуна шавен давоми видеоро тамошо кунен бо ма бошен. духтаро кукурузни ҳами консерва ҳамроҳ мекунем майонез ҳамроҳ кардам мекобемша салата ҳамхел салатмон ба мазза мешава. 2 та ҳамхел кукурузни консерваи калон ҳамроҳ кардам. ҳамин кукурузш бисёр боша лаззаташ бо дигар мешава. ина ҳамин салата чанд бор дар каналам нишон дода будам бо мепурсиден хостам ки ҳамҷашам навор кунам барои шумо рецепти осона ки ба мазза тайёр кунен. ош тайёр кардестем иҷа духтаро маърака доштем дар хонаи очам ҳама каса ҷамъ будем ҳами худӣ ба худӣ. чанд қабуд видео накарда будам духтаро сабаб дошт барое ки касал будам. дар телеграм гуфта будам духтаро телеграм дорам дар оҷа бисёр ҳар рӯза корма тез мепартоам видеоша барое ки осонтара телеграм дар видео партоӣ уҷада тез ҳар рӯза сурат гирифта гап зада ягон чи мегум. агар кадоме ки бихоҳад ки телеграми ма дуроен силкаша мемонам дар омада обуна шавен бо авҷа бисёртар ҳар рӯза гапу кору бори мара хабардор мешавем. бо духтароҷа группа кардагим подписчикои хидмат ҳама занакое чақчақ мекунем савол ҷавоб оиди ҳами пухту паз оиди ягон зиндагӣ ҷавоб метим то духтаро боҷа бо маслиҳати якдигарӣ касе хоҳад силкаи телеграмам мемонам обуна шавен. ба барои реклама мепурсем бисёриёто рекламада номерои телефонмам мемонам дар ҳаму муроҷиат кунед.
ҳами хел гриппи сахт шуда будам. бовар кунед духтаро, 1 ҳафта шуд нав ба худ омадистам. гуфтам биёи рӯз монтаж када партон барои подписчиком бисёр менависан. раҳмат барои пурсидаантон, барое ки дар ҳам ватсап мепурсен, ҳам телеграмда, ҳам комментариёда. саломат бошен ки подписчикои активни дорам. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. баъди маърака омадам. ҷа дастархони маъракаро нишон додам. ҷа соз кадиста будам, оли пур кадагӣ набудем. соз доштам, барои ҳамо тезда навор кардам ки чихела бо одам мебиёяд наметонам. иҷа баъди маърака омаданда як шакароби бамаза бо форидма шакароб кардам бо рӯғани зағир, фатири кӯрак. духтаро бо инаи блендеро омада. гуфтам блендеро нишонтим ваъда када будам. иш шахай кушодам нав дидам ки чизи пилисос будай. барои пилисос ҳам хади чизоро бояд тез-тез алиш кунем. филтршай агар ё забити боша, пуршудаги ҷазир бошад, пилисоса моторша месӯзонад. ҳатто ҳами хали чизо ҳаста. любой чиро суратча мезанем, пиндодо мебурора сайти хитоӣ. ранги валбреси ваяй россиябори яй хитоя. баъд ина ишози зайнаб мекушоя. иш чӣ боша намедонем. иша накшудадем. иш чия? инаи латтачае ки мошина мешӯӣ. барои мошиншӯӣ гирифтагӣ будем. анака чира мекушом. инаи дута блендера иҷа. ина ҳардаш яхива ҳай ая магазин дута запас кардем. ина духтаро яятша мекушом. ҳардашам хеле фирмаи Midea. фирмаи Midea ина. ая магазин ки боша як коробкада додай. хали блендери чашка дорае. чизо шукати дута колча дорам. хали дута дора запасной. як тайхача, як запасной. Озим нешам косачаша нижа када хадам. 2 литра ина хадаш бо барои истифода бари иш запаса. Яки ина нижа витай. ина чиза каш. ина хали шуша. Оди апари камик мекча горитна. вас бин будай намиш. и бади ҷа косача дора ин хали чи дора хатаро. Лезвадорни резинишкати. ям қач халидем. распаковка духтарои ҷабо ай ҳами пиндодо кросовки ҳам заказ када будем. и ҳами ай кросовки Зайнабай размери 35. и дакам я бур 35 кардем тоғри омада. кросовки на хали ба қуввати хушруба кардагимо. боз нишон медем. светлиш кардем сафед. ина духтарои нечи хушруба. ина духтароиро бинед. на самом деле бақувват будай. маълум будай. ми сураташ дурношам бинед. ина дурношам бақувватай маълумай. кросовкира нарша дар рӯи экран ба менависам ира чанд сум харидем. и бо кило дора вазбина ка мумкин 1 кило буромадагиай. 1 килоро мепурсем чанд сумай. 1 килош $3 ҳами борое ки мо каргои мо миёра. зато тез миёра давириаднокай. карго шифвай. ина бинед чӣ маъқул шуд. и маечни рубашкаяй барои мактабравӣ. иам Зайнаб дакадагӣ. ина духтаро чирк набоша сафсафедай. ина рубашка Зайнабда. ина зимистон шудай. ира пӯша хубтарай ки мяхкияй пахтагияй. ина рубашка зи кросовкиша пӯшидаем. ха ченаш хушрӯ размери Зайнаба мо ёфтем уже.
фломастер. Иш ручка подаркай че хатиш. Не, фломастер. Не, фломастер духтарам дикадам. Ё духстаруняй. Фломастер. Любой чесай фломастеро калон шамастай. И фломастер сиёҳ подарка бо дирништамондиян. Инаҳа. Як тараф ай иси ғавс мешава. Ина иси ғавс шай. Бо ай иси борикакаш. Ина. Фломастерои хеле нағзай. Чанқа мебарадай фломастерои хубай. Мо ҳози майдаша кадаем гуфтем пробая бо 12 тагаша кинем чи хелай баъд калонша мекунем. Ки не нағз хушрӯ буда ина мақбул шуд. Ана иш духтаро чизи вай туфтистай. И ба фикри ман чизои вай кадаги буда фреза. Ҳамин фрезои и резин буда. Резинои фреза. Ай пластикови фрезои даҳани инами берун. На ё резинош айно рӯ фари офтобай ов шуда буд ай резин кардем. Чизи дар кори хардем барои мардак навитам созиш кунам. Баъд ина ирам чизи вай ба хая бо нишон метиём. Ирам чизи мардакай ба ҳар ҳол хай бинем ки ҳастаям хали чизо ҳамаи чиза заказ када мешавад. Ҳамаи чиза метонем заказ кунем барои устодии мардак. Шурупавёр меган чӣ меган инам хали. Ина бахтаро шурупавёрай. Набоша ҳама чизиш хати ҳастай. Нархошунам менависам и вазбин ба 2 кило инами худаш 2 кило омадаги вазбинаки. Нархошунам менависам хай бо бубинем қати кило пилош аҷоя менависам.